Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. Дар гуфтори пешин шунавандаҳои арҷманд шуниданд, ки баъд аз 53 рӯзи кушта шудани Хусрави Парвиз, Ширӯя назди Ширин кас фиристод, дар ҳама бадбахтиҳои падараш ӯро гунаҳгор кард ва зуд ба боргоҳ омаданашро дархост намуд. Ширин аввалан рад кард, гуфт, ки падаркушро на аз наздик дидан мехоҳаду на аз дур. Суханҳои Ширӯя бебунёданд, зеро шоҳ Хусрав аз мушкӯи бемисли хеш танҳо ӯро мехост ва ҷон ба дидори ӯ меорост. Ширӯя бори дуюм талаб кард, ки Ширин ба зиёраташ бирасад ва тахту тоҷи ӯро офарин кунад. Ширин шарт монд, ки танҳо дар ҳузури 50 марди донандаву хонанда бо шоҳи навтахт суҳбат хоҳад кард. Ширӯя шартро пазируфт ва чун Ширин паси пардаи боргоҳаш расид, гуфт, ки аз мотами Хусрав 2 моҳ гузашт ва акнун бояд ҷуфти вай бишавад. Ширин боз ҳам шарт пеш овард, ки танҳо баъди ба додаш расидани шоҳ барою фармони ӯ хоҳад шуд ва бо иҷозати Ширӯй аз ҳозирин пурсид, ки дар басе соли бонуи Эрон буданаш кӣ аз ӯ бадие дидаву нохушие шунида. Ҳама сухани ӯ пазируфтанд ва аз хубиҳояш сухан гуфтанд. Ширин идома дод, ки беҳии занон ба 3 чиз аст: шарму покӣ, зодани насли фаррух ва сеюм қаду қомат ва рӯю мӯи зебо. Вай ин ҳамаро дорад ва барои Хусрав 4 писаре ба дунё овард, ки мислашонро Ҷамшеду Фаридун надида буданд. Ҳама беҳии ӯ аён буд, ҷуз мӯяш, ки касе аз ҳозирин надидаанду нашунида. Ширин ин гуфту рӯи мӯи хеш кушод. Ҳама пеши ҳусни ӯ ҳайрон монданд. Ширӯя ба тамом гирифтори чеҳру меҳраш гашт ва хост ҷуфти ӯ бошад. Ширин 2 ҳоҷат хост. Аввалан, дар ҳузури ҳама ба ӯ баргардондани ҳама ганҷу чизе, ки ба вай тааллуқ дошт. Чун Ширӯя ин шарт пазируфт, Ширин ҳама бандагонро озод карду дили дарвешонро шод, ба оташкадаҳо бахшишҳо фиристод ва фармуд куному работҳои вайронро бо ганҷи ӯ кунанд обод. Пас ҳоҷати дуюмашро баён кард Ширин, ки бояд кушоям дари дахмаи шоҳ боз, ба дидори ӯ омадастам ниёз. Ширӯя рухсат дод. Ширин ба дахма рафт, рӯй бар рӯи Хусрав ниҳода аз гузаштаи ширинашон ёдҳо кард ва пас заҳреро ки бо худ оварда буд хӯрд ва ба девор пушташ ниҳоду бимурд. Бимурду зигетӣ ситоиш бибурд. Ширӯя инро фаҳмида бемор шуд. Аз сари меҳре ки ба Ширин дошт фармуд дахма дигар кунанд, зи мушку зи кофураш афсар кунанд. Чанде пас бадхоҳонаш Ширӯяро ҳам заҳр доданд ва роҳи шоҳӣ ба писари ӯ Ардашер кушоданд. Вале сипаҳбуд Гуроз ки дар Рум буд ва душмани подшоҳони ин марзу бум, бо дасти одамони хеш Ардашерро ҳам ҳалок намуд ва ба Эрон расид зуд то муқобилонашро бар ҷо намонад ва дилхоҳи худро бар тахт бинишонад. Қиссаи он подшоҳиро аз гуфтори имрӯз хоҳед шунид. Ва ин ҷо андар анъанаи дерини зикри бузургии ҳакими Тӯсӣ ва шоҳномаи безаволи ӯ шеъреро мехонем аз адиби қарни 15 мелодӣ Шарафуддин Алии Яздӣ. Худоё, ба лутфат ки беинтиҳост, чу лутфи ту бошад чӣ ҳоҷат ба хост? Ки ҷовид Фирдавсӣ осуда бод, ба ҷое ки номаш бар он мужда бод. Равонаш ба Фирдавси аъло муқим, муматтаъ ба анвои нозу наим. Чӣ назм аст кон пурҳунар дошта, чӣ кохи фасоҳат ки афрошта. Надонам чӣ гӯям ман ин гуфтаро, аз ин сон гӯҳарҳои носуфтаро. Нахонам ба сеҳраш ки ҳаст ин ҳалол, на моҷиз ки бошад ба шарҳам вубол. Баёни ман аз васфи он қосир аст, баён нест ҳоҷат, сухан зоҳир аст. Ва инак меравем дунболи достонҳои кӯҳан. Гӯяндаҳо Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Сабоҳати Қосим, Абдурашид Хуҷамқулов, Назри Яздонӣ, Гулрухсори Сафӣ ва Камина. Подшоҳии Фароини Гуроз 50 рӯз буд. Тахт ситудани Гуроз. Фароин чу тоҷи каён барниҳод, ҳаме гуфт чизе ки омадш ёд. Ҳаме гуфт шоҳӣ кунӣ як замон, нишинӣ бар ин тахт бар шодмон. Беҳ аз бандагӣ тӯхтан 60 сол, бароварда ранҷу фурӯ бурда ёл. Нишинам ба шоҳӣ ҳаме солиён, ҳама пӯшиш аз ҳаз ваз парниён. Пас аз ман писар барнишинад ба гоҳ, ниҳад бар сар ин хусравонӣ кулоҳ. Басони падар шаҳриёре бувад, фарозад сару номдоре бувад. Ҳар он ку ба мо шодмонӣ кунад, абар мардуму комронӣ кунад. Гаҳи базм дил шодмон майхӯрем, гаҳи разм бадхоҳро бишкарем. Ниҳонӣ баду гуфт меҳтар писар, ки акнун ба гетӣ туи тоҷвар. Мабош эмину ганҷро чора кун, ҷаҳонбон шудӣ кор якбора кун. Чу аз тухмаи шаҳриёрон касе биёяд, намонӣ ту эдар басе. Ваз ин пас чунин гуфт кеҳтар писар, ки акнун ба гетӣ туи тоҷвар. Сазовори шоҳӣ сипоҳ асту ганҷ, Чу бо ганҷ бошӣ намонӣ баранҷ. Фаридун ки буд отибинаш падар, маруро ки буд пеши ӯ тоҷвар. Ҷаҳонро ба се пури фархунда дод, ки андар ҷаҳон ӯ буд аз дод шод. Ба мардиву ганҷ ин ҷаҳонро бидор, назояд зи модар касе шаҳриёр. Чу фармон маро бошаду тоҷу тахт, бинозад бадон мардуми некбахт. Биафрӯзад ин баршуда бахти ман, ба кайвон расонад сари тахти ман. Варо хуштар омад бадин сон сухун, ба меҳтар писар гуфт хомӣ макун. Аразро ба девони шоҳӣ нишонд, сипаҳро саросар ба даргоҳ хонд. Шаби тираву рӯз динор дод, басе хилъати носазовор дод. Ба ду ҳафта аз ганҷи шоҳ Ардашер, намонд аз баҳоӣ яке парри тир. Ҷаҳонро чунин шоҳ ҳаргиз мабод, ки аз бун надонад зи бедод дод. Ҳар он деҳ ки вайрону бебар шавад, дар он чӯғд солору меҳтар шавад. Чу аз бахти сосониён хира гашт, дили зердастон ҳама тира гашт. Касе кӯ ба некӣ бувад носипос, зи бад рӯзу шаб бошад андар ҳарос. Фароин бар ин сон ҳама чанд рӯз, ҳаме ронд шоҳии давлат сапӯз. Ҳамон гаҳ ки рафтӣ ба май сӯи боғ, набурдӣ ба ҷуз шамъи анбар чароғ. Чу 80 дар пешу 80 пас, паси шамъ ёрони фарёдрас. Ҳамон ташти заррину симин будӣ, чу заррин будӣ гавҳарогин будӣ. Ҳама шаб будӣ хӯрдан оини ӯ, дили меҳтарон пур шуд аз кини ӯ. Ҷуз аз хуфту хезу ҷуз аз хурду бурд, надонист он хирасар марди хурд. Зи май маст ҳамвора хуфта будӣ, ба дастори чин сар нуҳуфта будӣ. Шаби тира ҳамвора гардон будӣ, ба полизҳо ё ба майдон будӣ. Дилозурда зӯ гашт лашкар ҳама, пурошӯбу пурдард кишвар ҳама. Намондаш аз Эрон касе дӯстдор, шикаст андар омад бадон рӯзгор. Фароин ҳамин ноҷавонмард гашт, абедоду бебахшишу хард гашт. Ҳаме зар бар чашм бардӯхтӣ, ҷаҳонро ба динор бифрӯхтӣ. Ҳаме рехт хуни сари бегуноҳ, аз он пас барошуфт аз вай сипоҳ. Ба дашном лабҳо биёростанд, ҷаҳоне ҳама марги ӯ хостанд. Ниҳонӣ ба як ҷой гирд омаданд, абаркори ӯ достонҳо заданд. شبی تیره هرمز شهران گراز، سخنها همی گفت چندان براز. گزیده سوار زی شهری ستخر، که آن مهتران را بدو بود فخر. به ایرانیان گفت که مهتران، شد این روزگاری فراین گران. همه دارد و مهتران را سبوک، چرا شد چنین مغز و دلتان تنک؟ بتابید یکباره از داد روی، از این پادشاهی شده رنگ و بوی. کسی را به نزدیک او نیست آب، از او گشت ایران به تاب و خراب. همه دیده ها زو شده پر سریشک، جگر پر ز خون شد نه پیدا پزشک. نه ساسانی و на зи тухми каён. Чаро пеши ӯ баст бояд миён? Ҳамоно ки дилтон зи бар бар бурид, ва ё заҳра шуд дар шикам нопадид. Чунин дод посух баду он сипоҳ, ки чун кас намонд аз дари пешгоҳ. На кас ро ҳами ояд аз рашк ёд, ки бардоради дил бадин баднажод. Барои ту гаштем ҳамдостон, ба гавҳар чӣ донӣ ту аз ростон. Каз ин шоҳи девонаи тезмағз, на гуфтори неку на кирдори нағз, чӣ гуна раҳонем эрон замин, ки ҳаргиз мабодо баду офарин. Бадешон чунин гуфт шаҳрон гуроз, ки ин кори эрониён шуд дароз. Гар эдун ки бар ман насозед бад, кунед он каз озод мардӣ сазад. Ҳамакнун ба нерӯи яздони пок, ман ӯро зи тахт андар орам ба хок. Чунин ёфт посух аз эрониён, ки бар ту мабодо ки ояд зиён. Ҳама лашкар имрӯз ёри туем, гарат зин бад ояд ҳисори туем. Чу бишнид ин гурди хусравпараст, ҳамӣ ҷуст бар шоҳи бемоядаст. Кушта шудани Фароин ба дасти Шаҳрон Гуроз. Биёрост як рӯз пас Шаҳриёр, шуд аз шаҳр берун зи баҳри шикор. Або ӯ аз эрониён лашкаре, ҳар он кас ки кеҳ буд агар меҳтаре. Фароин барангехт аз ҷой асп, ҳамӣ тохт ҳар сӯ чу Озаргушасп. Саворон шуда гирд бо Шаҳриёр, ба нахчир тозон зи баҳри шикор. Бадон гаҳ ки зи шаҳр гаштанд боз, нигаҳ кард бебок Шаҳрон Гуроз. Бадон шоҳи шуму зи таркаш нахуст, яке тири пӯлод пайкон биҷуст. Барангехт аз ҷой аспи сиёҳ, ҳамӣ дошт лашкар мар ӯро нигоҳ. Камон ро биёвард ҳамӣ даркашид, гаҳе бар бару гоҳ бар сар кашид. Ба бозигарӣ тир бо зеҳ бубаст, чу шуд ғарқа пайконш букшод шаст. Бизад тир ногоҳ бар пушти ӯ, биафтод тозона аз мушти ӯ. Ҳама тир то пар дар хун гузашт, сари тир аз ноф берун гузашт. Зибора биафтод шаҳ сарнагун, равон гашт аз он захми ӯ ҷӯи хун. Бипечиду барзад яке боди сард, ба зорӣ бар он хоки тира зи дард. Сипаҳ тиғҳо баркашиданд пок, баромад шаби тира аз дашт хок. Ҳама шаб ҳаме ханҷар андохтанд, яке аз дигар боз нашнохтанд. Ҳаме ин аз он бистудӣ, он аз ин, یکی کرد نفرین یکی آفرین. چو پیدا شد آن دیوه زرد رنگ، از او کوه شد همچو پشتی پلنگ. ز لشکر بسی کشته و کوفته، سوار و سپهبد هم آشفته. پراکنده شد آن سپاهی بزرگ، چو میشان که یابند ناگاه گرگ. فراوان بماندند بی شهریار، نیامد کسی تاج را خواستار. بجستند فرزند شاهان بسی، ندیدند از آن نامداران کسی. بکن کار گیتی به یزدان یله، نشاید کردن ز گردون گله. که هر چند در او هست آید پدید، چنان گردد او که زدش آفرید. ز نیک و ز بد چرخ آگاه نیست، سوی کینه او تو را راه نیست. همه نیک و بد را فریبنده دان، خداوند را راد و داننده دان. تو را نه از پی این جهان آفرید. پادشاهی پوراندخت 6 ماه بود. بر تخت نشستن پوراندخت و کشتن او پیروز خسرو را و سپری شدن روزگارش. یکی دختری بود پوران به نام، چو زن شاه شد کارها گشت خام. که از تخم ساسان همون مانده بود، بس دفتری خسروان خوانده بود. بر آن تخت شاهیش بنشاندند، بزرگان بر او گوهر افشاندند. چنین گفت پس دخت پوران که من نخواهم پراگندن انجمن. کسی را که درویش باشد ز گنج، توانگر کنم تا نماند برنج. مبادا ز گیتی کسی مستمند، که از درد او بر من آید گزند. ز کشور کنم دور بدخواه را، بر آیین شاهان کنم گاه را. نشانه ز پیروز خسرو بجست، بیاورد ناگاه مرد درست. که نزدی گراز است بی درد و غم، نشسته شب و روز با دل دژم. خبر چون به نزدیک پوران رسید، ز لشکر یکی نامور برگزید. کجا نام او بهمن نامدار، که پیروز بودی گه کارزار. بدو داد پوران سپاه گران، ابا ترک رومی و برگستوان. بپرداخت گنج پر از خواسته، شد آن لشکر گشن آراسته. به نزد گرازه فرستادشان، بس پند و اندرزها دادشان. که گر کشته گر زنده آن دو سوار، به نزدی من آریدشان زینهار. چو بشنید این داستان را گراز، همه لشکر خویش را کرد ساز. چو بهمن سپه را براه آورید، به پیش سپاهش سپاه آورید. گراز آن بداندیش بی نام و ننگ، که بر شهریاران جهان کرد تنگ. برابر به کینه فرود آمدند، بری کوه نزدیک رود آمدند. ز هر دو سپه خواست تابای کوس، جهان شد ز گردی سپه آبنوس. چو آن دید بهمن برون شد به جنگ، گرفته یکی تیغ هندی به چنگ. شد از بانگ آن نای رویین و سنج، همه گوش ها کر و دل ها برنج. بزد میمنه حمله بر میسره، شکست او همه میسره یک سره. از ایشان سواران فراوان بکشت، فراوان ز لشکر نمودند پشت. گراز آنچنان دید بالای خواست، یکی جوشنی مهترآرای خواست. نهاده به گردن برون رفت گرز، نمود آن بزرگی ز بالای برز. چو بهمن بدیدش برانگیخت اسپ، درآمد به کردار آذرگشسپ. یکی نیزه زد بر میانی گراز، شد آن زخم نیزه میان را مهاز. ز باد اندر آورد گرزی گران، گرازان بداندیش نامهربان. فرو کوفت بر سفت بهرام به درد، جوانمرد دردی دلیران بخورد. یکی تیغ زد بر بر و گردنش، که تا ناف ببرید تیره تنش. چو شد کشته بر دست بهمن گراز، سپاهش هزیمت گرفتند ساز. به لشکر چنین گفت بهمن دمید، برانشان به خاک و به خون در نهید. فگندند چندان بر آن رزمگاه، که از کشته هر سو نهان گشت راه. از ایشان فراوان گرفتند اسیر، چه خسته به تیغ و چه خسته به تیر. چو پیروز خسرو گرفتار شد، سپه بد ز اندرز بیزار شد. از آن جایگه نزد شاه آمدند، به ایوان پوران ز راه آمدند. چو بهمن سر و تاج پوران بدید، ابر نام او آفرین گسترید. به نزدیک او برد پیروز را، دل آزار مردی جگرسوز را. ببردند پیروز را پیش اوی، بدو گفت که بدتنی کینه جوی. ز کاری که کردی بیابی جزا، چنان چون بود در خوری ناسزا. مکافات یابی ز کرده کنون، برانم ز اندام تو جوی خون. از آخر همانگه یکی کره خواست، بزین اندرون نیز نابوده راست. ببستش بر آن اسب بر همچو سنگ، فگنده به گردن درش پالهنگ. چنان کره تیز نادیده زین، به میدان کشید آن خداوند کین. سواران به میدان فرستاد چند، به فتراک بر گیرد کرده کمند. که تا کره او را همی تاختی، زمان بر زمانش برانداختی. زدی خویشتن هر زمان بر زمین، بر آن کره بر بود چند آفرین. چنان تا بر او بر بدرید چرم، همی رفت خون از تنش نرم نرم. سرانجام جانش به خواری بداد، چرا جویی از کار بیداد داد. جز از بد نباشد مکافات بد، چنین از رهی داد دادن سزد. همی داشت این زن جهان را به مهر، نجست از بر خاک بادی سپهر. چو 6 ماه بگذشت از کار اوی، ببد ناگهان کژ پرکار اوی. به یک هفته بیمار بود و بمرد، ابا خویشتن نام نیکو ببرد. چنین است آیین چرخ روان، توانا به هر کار و ما ناتوان. چه درویش باشی چه مردی درم، چه افزون بود زندگانی چه کم. چه بر کام دل کامگاری بود، چه بر آرزو تن بخاری بود. اگر مرد گنجی وگر مرد رنج، نه رنجت بود جاودانه نه گنج. چه 100 سال شاهی بود چی 1000، چه 60 و چه 30 و چه 10 یا 4. چو شد اسپری روز هر دو یکیست، گر افزون بود سال گر اندکیست. تو را یار کردارها باد و بس، که باشد به هر جات فریاد رس. رها کن ز چندین سپنجی سرای، که پرمایه تر زین تو را هست جای. با آموختن گر ببندی میان، ز دانش روی بر سپهری روان. پادشاهی آزرمدخت 4 ماه بود. بر تخت نشستن آزرمدخت و مردنش. یکی دیگر دختر آزرم نام، ز تاج بزرگی رسیده به کام. بیامد به تخت کیان برنشست، گرفت این جهان جهان را به دست. نخستین چنین گفت که بخردان، جهان دیده و کار کرده ردان. همه کار بر داد و آیین کنیم، کزین پس همه خویشت بالین کنیم. هر آن کس که باشد مرا دوست دار، چنانم من او را چو پروردگار. مر او را به دینار یاری کنم، گنه گر کند بردباری کنم. کسی کو ز پیمان من بگذرد، بپیچد ز آیین و راه خیرت. بریده سرش را برآرم به دار، ز دهقان و تازی و رومی شمار. بزرگان بر او آفرین خواندند، بر آن تخت گوهر برافشاندند. همه شهر ایران از او شادمان، نماندند در ایران یکی بدگمان. ز ترک و ز روم و ز هند و ز چین، مر او را بودی هدیه و آفرین. ز دادش بخورد آب با میش گرگ، به شاهی ببود چون قباد بزرگ. همه بود بر تخت بر 4 ماه، به پنجم شکست اندر آمد بگاه. ز آزرم گیتی به آزرم گشت، پی اختری رفتنش نرم گشت. شد و نیز و آن تخت به شاه ماند، به کام دل مرد بدخواه ماند. همه کار گردنده چرخ این بود، ز پرورده خویش پرکین بود. کی را دولت و بخت یاری دهد، ورا بر جهان کامگاری دهد. نه کاهد نه افزاید از بخش چرخ، همان است که اول تو را بود برخ. پادشاهی فرخزاد 1 ماه بود. بر تخت نشستن فرخزاد و کشته شدنش به دست بنده. ز جهرم فرخزاد را خواندند، بدان تخت شاهیش بنشاندند. چو بر تخت بنشست کرد آفرین، به نیکی دهیش بر جهان آفرین. منم گفت فرزند شاهنشهان، نخواهم به جز ایمنی در جهان. ز گیتی هر آن کس که جوید گزند، چو من شاه باشم نگردد بلند. هر آن کس که جوید به دل راستی، نیارد به کار اندرون کاستی. بدارمش چون جان پاک ارجمند، نجوییم بر بی گزندان گزند. کسی کو بود از پی ما برنج، مکافات آن رنج بخشیم گنج. همه دوستان را گرامی کنیم، مهان را به هر جای نامی کنیم. همان زیر دستان ز من ایمنند، اگر دوست دارند اگر دشمنند. سپه خواند یکسر بر او آفرین، که بی تو مبادا زمان و زمین. چو یک ماه بگذشت بر تخت او، به خاک اندر آمد سر و بخت او. یکی بنده بودش چو سروی سهی، ابا خوبی و زیب و با فرهی. سیه چشم بود نام آن بی هنر، که چون او میاراد گردون دیگر. یکی پرستارش به دل دوست گشت، که ناگاه روز بر او برگذشت. سوی آن پرستار پیغام کرد، که با من گرایی به یک جای گرد. بیابی ز من بیکران خواسته، به گوهر کنم تاجت آراسته. پرستار بشنید و پاسخ نداد، به نزد فرخزاد این کرد یاد. چو بشنید این شاه پرتاب شد، از اندوه بی خورد و بی خواب شد. سیه چشم را بند بر پای کرد، به زندان درون مرد را جای کرد. چو بگذشت چندی بر آن بی هنر، که بسته بدش آن شه دادگر. از او شاه برداشت بندی گران، چو بسیار گشتند خواهشگران. دگر باره زی خدمت شاه شد، از او شاه را عمر کوتاه شد. همه جست از کینه بر شاه جای، چنان بدکنیش بنده زیشت رای. همه بود و او را ز آرام بهر، سیه چشم با می بیامیخت زهر. بخورد و با یک هفته زان پس بزیست، هر آن کس که بشنید بر وی گریست. همه پادشاهی به پایان رسید، ز هر سو همه دشمن آمد پدید. نگونسار شد تخت ساسانیان، از آن زیشت کردار ایرانیان. چنین است کردار گردنده دهر، نگه کن کزو چند یابی تو بهر. بخور هرچه داری به فردا مپای، که فردا مگر دیگر آیدش رای. ستاند ز تو دیگری را دهد، دیگر کس کلاهی کیی برنهد. بخور هرچه داری فزونی بده، تو رنجیده ای بهر دشمن منه. هر آنگه که روزی تو اندر گذشت، نهاده همه باد گردد به دشت. به دشمن رسد آنچه باشد به گنج، بده تا روانت نباشد برنج. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.